салом, хушомедед ба барномаи иттилоотии панорамаи ҳафта. Олимони рӯз хабар доданд, ки 4 март, яъне имрӯз, як объекти кайҳонӣ ба рӯи моҳ меафтад. Хабар медиҳад дафтари матбуоти Донишгоҳи федералии Шарқи Дур. Дар ин бора сомонаи Спутник Тоҷикистон хабар таҳия кардааст. ба ифтихори рӯзи модар, ки ҳамасола дар ин кишвар 8 март таҷлил мешавад, дар Тоҷикистон рӯзҳои 6, 7 ва 8 март истироҳат эълон шудааст. Дар ин бора сомонаи Авести ТЖ иттилоъ медиҳад. рӯзноманигороне, ки дар Вазорати корҳои хориҷӣ аккредитатсия шудаанд, омӯзгорон, ҳунармандон ва бархе аз таифаҳои дигари шаҳрвандони хориҷӣ метавонанд бидуни ворид шудан ба феҳристии муҳоҷирон дар Русия кор кунанд. Дар ин бора сомонаи Спутник Тоҷикистон хабар медиҳад. дар шаҳри Конибодоми вилояти Суғд 2 хонандаи як мактаб, ки зодрӯзи худро дар тарабхона ва манзили истиқоматӣ дар ҳалқаи гурӯҳи ҳамсинфон таҷлил кардаанд, ба нақзи қонуни танзими расму оинҳо айбдор мешаванд. Дар ин бора сомонаи Азия Плюс иттилоъ медиҳад. дар Малайзия парвози ҳавопаймои Air-Asia аз Куала-Лумпур ба Тавауи Сабоҳ аз сабаби ба дохили ҳавопаймо даромадани мор парвоз қатъ шуд. Дар ин бора сомонаи UNN.net хабар медиҳад. ин буд рӯйдодҳои муҳими ҳафта, ки баҳри шумоён пешкаш намудем. То ин дам бо шумо будам ман Мафна Гадойбоева. То хабарҳои навбатӣ хайр, сарбаланду хонаобод бошед.